ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом Тиҷ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 13 сентябри соли 2021 1000 рубл 154 сомонӣ ва 50 дирҳам ва $100 1132 сомонӣ. Дар имрӯзанавормон 14 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Чӣ хонае ки шумо аз мо дар комментария пештара навор хоҳиш карден, ҳавояро мо ёфтему имрӯз пешниҳодтон мекунем. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед, то ки аз наворҳои нав бохабар бошед. дӯстони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шуморо дар кор. Бисёр бад гап намезанем, рафте. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. 2 этажа ҳавлӣ мебошад, 5 дар хона дорад ва ҳамагӣ 2 сотиқ замин. хонаҳо чӣ хеле ки мебинед ремонт доранд ва ҷойгир аст дар Гулбута. Ремонти замонавӣ дорад. Кадоме надонад Гулбута куҷое, ҳамин баъди 10-ум дарвозаи Корвон усуш ҳамаш территорияи Гулбута мешавад. нархи ҳавлӣ ҳамагӣ 435 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. ва дӯстони гиромӣ, хотиррасонтон мекунем ки мо як чанд муддат пеш аз ноҳияи рӯдакӣ 2 ҳавлӣ сиёмка кардем, видео сиёмка кардем. бениҳоят ҳавлиҳои зур ва аҷоибот мебошанд. ҳатман интизор бошед, аллакай якташ буромадагия, дигариш пагоҳ баъди ҳамин видео мебурояд. замини фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, Уртабузда. 7 сотиқ замин мебошад бо нархи 65 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрана. рақамҳои 88 990 1869 WhatsApp дорад. аз номи канали Дом Тиҷ гап занед. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, рӯ ба рӯи казинои Саидшоҳ. лаби Душанбинка мебошад бародаро. 2 хонага бо масоҳати 53 метри квадратӣ дар 4-ум ошонаи бинои новостройка. этажаш хубай. нархи квадраташ бародаро $600 мебошад. май аллакай ҳисоб кардагӣ навистагием дар рӯи экран. бо арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Гарав. 8 сотиқ замин, 4 дар хона, 3 веранд, ҳаммом, кухнӣ, ошхона, ҳезумхона, оғил ҳамаш ҳаст. документош 100% ов дар даруни хона. нархаш 200 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрана. имо WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, 3 ҳуҷрага мебошад бо таъмири замонавӣ. бо тамоми чизҳояш фурӯхта мешавад. ҷойгир аст дар 1-ум ошёна бародаро. ва ҳозир ман шумода масоҳати ҳар як хонара мегӯм. спальни 4 ба 3 мебошад. детский комната 5 ба 4, балкон 10 ба 2, зал 5 ба 5, кухня 3 ба 3, калидор 6 ба 1.5, баня оби гарму хунук доимӣ 1 ба 1.5 мебошад ва детский спальни 4 ба 5, ошхона 2 ба 2 бо подвалам дорад 10 ба 6. ба ҳисобои ма бародаро тақрибан 125 квадрат мешавад. ҳуҷҷатош 100%, нархаш $26 000. агар хонаи холӣ харед $24 000 мешавад. ранги ҳарвақта сомонӣ ва рубл дар рӯи экран навистагӣ. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 2 хонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ. ҷойгир аст дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, сари роҳи Калонда, пеши поста бародаро. бинои 5 этажа мебошад. дар 5-ум ошёна ҷойгир аст. об, свет, ҳуҷҷатош 100%. ремонт дорад. нархаш 250 000 сомонӣ мебошад. алишам мешавад бо ҳавлӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран.
WhatsApp ҳастак аз номи канали Dom.tj гап занед, савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, як хонага квартира бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар сеюму шонаи бинои новостройка. Хона бе ремонтай, коробка ва ҷойгир аст дар 13-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд дар наздикии масҷиди Такво. ҷош хубай, супермаркет, мактаб, садик ҳамаш дар наздикиш. Дом лифт дорад. нархаш 195 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд 6 сотиқ замин, 2 дар хона ҷойгир аст дар лесхози Водник, кӯчаи Камоли Хуҷандӣ. алишам мешавад ба квартира с вашей доплатой, то есть шумо суметен ба алиш мешавад. нархаш 145 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. аз Садбарг шаҳри Душанбе хоҳиш кардан марҳамат. се хонага квартира бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар 8-ум ошонаи бинои новостройка ҷойгир аст дар Садбарг. анехтараш пушти ваякикида, пушти доми ваякикида дома соли 2018 супоридагӣ будан, ремонти нав кардагиай ва сабаби фурӯхтан ин кӯчидан мебошад. хай Садбарга хито медонен, центр мебошад, ҷош бениҳоят хубай ва барои ҳамин мутаассифона нархи хонаҳо дар ин территория бениҳоят баланд мебошанд. мисол ҳамин хона нархаш 460 000 сомонӣ. дар территорияи Садбарг мешавад ёфта ҳамун домои аэропорда $360, $400 нархи як квадрат, не ки вай аллакай этажои баланд мебошад. тақрибан $600 нархи як метри квадратӣ, агар хона ремонт доштагӣ бошад $750-800. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа, Нехӣ, кӯчаи Дӯстии Халқҳо. се хонага квартира бо масоҳати 57 метри квадратӣ дар 8-ум шонаи бинои новостройка. нархаш 207 000 сомонӣ. хона коробкая, яъне беремонт. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, як этажа, 2 дар хона, 6 сотиқ замин, ҷойгир аст дар Ғайрат. нархаш 185 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. дар комментария то 45 метри квадратӣ аз Зарнисор хоҳиш кардан марҳамат. як хонага квартира бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар 6-ум ошонаи бинои новостройка. хона ремонти нав дорад. айтрезаҳош роҳи калона дида мешавад ва айҷати транспортам ҷош нағзай. нархаш 240 000 сомонӣ мебошад, боз арзон ҳам мешавад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, 2 хонага квартира бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар 5-ум ошонаи бинои новостройка. хона бе ремонтай, коробка. ширкати сохтмонии ки ҳамин дома сохтагиан Насим сохтмон мебошад. дома аллакай буд кардагиан якчанд хонаҳои истиқоматӣ, ҳуҷраҳои тиҷоратии ангуштуморро доранд. тамом. хона ҷойгир аст дар маркази шаҳри Кӯлоб, дар кӯчаи Сафаров, рӯ ба рӯи амонатбонки асосӣ. муҳлати супоридани бино моҳи октябри соли 2021 дар нақша ҳаст. бинои иморат дар ҷои сарсабзу гулзори маркази шаҳри Кӯлоб ва дигар шафати бозори марказ ҷойгир аст. бино бо нақлиётҳои шаҳр хеле қулай ҷойгир аст. нархаш 185 000 сомонӣ мебошад, арзон ҳам мешавад. дар назди бино мактаб, кӯдакистон, маркази варзишӣ ҷойгир аст. марҳамат.
квартирафурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод 3 хонага бо масоҳати 70 метри квадратӣ дар бинои советӣ. Хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар маркази ноҳия. Об свет ҳамавақта ҳастай. Нархаш 200 000 сомонӣ мебошад. Арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. Раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. То боздид барори кор шумода.